дар коллеҷи техникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ раванди таълим дар ду зинаи таҳсилот ибтидоии касбӣ ва миёнаи касбӣ ба роҳ монда шудааст. ҳоло аз рӯи 40 ихтисос дар шӯъбаи рӯзона, аз рӯи равияҳои сохтмон ва роҳсозӣ, нақлиёт ва технология, энергетика ва техникаи тиббӣ, технологияи иттилоотӣ ва барномасозӣ, муҳандисиву иқтисодӣ, аз рӯи 13 ихтисос дар шӯъбаи ғоибона ва аз рӯи 5 ихтисос дар шӯъбаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ мутахассисони дараҷаи таҳсилоти миёна ва ибтидоии касбӣ омода карда мешаванд. Дар коллеҷ 14 кафедра мавҷуд буда, 8 тои он кафедраи тахассусӣ мебошад. айни замон дар коллеҷ 186 омӯзгори бо таҷриба фаъолият мекунанд ки аз ин шумора 2 нафар доктори илм, 29 нафар номзади илм ва 50 нафар муаллимони калон мебошанд. коллеҷ бо 10 донишгоҳу коллеҷҳои хориҷи кишвар ҳамкорӣ дошта, бо ширкати GIZ ҳамкории олмон ҷиҳати тайёр кардани кадрҳои техникаи тиббӣ ва логистика равобити зич дорад. инчунин ҷиҳати таъмин намудан бо ҷои кор барои хатмкунандагони коллеҷ бо ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди авесто гурӯҳ ҳамкорӣ ба роҳ монда шудааст. ба донишҷӯёни ноҳияҳои дурдаст хобгоҳи замонавӣ барои 600 нафар мавҷуд аст. таҳсил дар коллеҷи техникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ кафолати ояндаи дурахшони шумост. рамзи коллеҷ дар маркази миллии тестӣ 506.